Assalomu alaykum hamvatanoni aziz, xususan tomoshabinoни kanali Ma'mur Aziya. Xush omading ba kanali mo. Imroz rozi shanbe, inshaalloh paga idi Ramazon. Idi Ramazon ba har yaki шумо, яъне ҳамватонон муборак бошад. Рӯзи якшанбера, имрӯз рӯзи шанбе кадаги бозора. Ба қадри имкон бозорора навор мекунем. Навора пурра тамошо кунем. Лайкора фаромӯш накунем ва фикротона дар комментарий нависем. Дар комментарий ақаллан яктаи смайликам боша. Монда биравем бародаро. Имрӯз хостем бозора аз берун, аз дурӣ камтар ба қадри имкон нишон дем. Бозори Ишбек Сатторов. ҳозир дар давоми навор майда мол бозор медароем, навор мекунем подписчикои азиз. Имрӯз худо хоҳад ид бозора тамошо мекунем. ин тарафорам як навор гирем. подписчикои азиз, навора сар кардем аз буқаи савдошидагӣ. Буқа барои бастан, буқаи зард 9200 сомонӣ харидааст бародаро. 9200 марҳамат. имрӯз мол камтар, лекин ба қадри имкон навор мекунем. ина буқа бародаро, буқа беҳад базеб. қанча буд нархи? 12000 сомонӣ. боз ҳам муомила дорад. буқара ба зебиша тамошо кунед. нечи қилdi бозор? 10800 сомонӣ бозор кардаистай, ҳозирашта додагӣ нест. 10800 бозор кардаистай. наи зард барои бастан, зард. Буни қанча қиляп? 15000 буда нархиш, муомила дора. То 13000 сомона бозор кардаистай бародаро. То 13. Бу қанча? 11,5 сом. иш 11500. Муомила ҳаст. Бозор қанча қилdi? То 10500 сомона бозор кардаистай бародаро. Айвай пастарам кардаистай. буқо барои бастан. Анаи беҳад базе будааста. подписчикои азиз, нархи буқои калон. нархҳои идона. Имрӯз мол камтар, хеле ки дар аввали видео гуфтем. ҳамин буқа савдо шидеста, кило баркаш нарх накардааст. Зинда ба зинда 19000 сомон то 21 тара дид мега. саҳари бар вақт омадагида 21 пирсидай надодааст, 20 кадай надодааст. ҳозир 19000 ам кардаистай мега. кило баркаш нарх накарда. я буқаи девона омад. яктаи дига буқаи средний савдо шудааст. 8200 сомонӣ савдо шуд бародар. 8200 сомонӣ. нархи буқа барои бастан 12950 сомонӣ харидор кардаистай. фурӯшанда дудагӣ нест ҳозирашта бародаро. зинда ба зинда бе тарозу 12950 сомонӣ. на қафошам тамошо кунем. Булар нешидан bo'lyapti? 12. Bu ikkovi 12dan. Dutta 12000 muomala hast. Bozor qancha qilyapti? Bir joydan. Ozgina na obdast. Biz narxdagi neys.
دوتا 12,000 ایش 12,500 راست گم نو در اومده میگه اوزی نرخ نکده است من سودا شد بقا برای بستن 12,400 سامانی پرودا بازبی خوشرو 12,400 سودا شد برادرم به ترازو زنده با زنده بقای پاهم اینا نرخی بقاچوی مایده 7,500 بوده است معامله دارم قanchadan so'rayapti bozor so'rang bular chi necha 72 berdi. ira 7,000 یک تعمیر savdo qilishsa mega 7,000 pursidas 72 bitta guftasdan mega so'ybush digarosh oli savdo naqdas 7,500 muomala hast narxi buqachov mana idoqati tabrika daka tabrika qabul qiling mana ay peshoshonam tomosha qiling Şaşini mazor, narxi buqacha. Bozor chiqadi aka. Bozor. 56, 5,600 somoni. Ya baromat ku. Ne qildi? Buni necha pul qilyapti aka? Oldingizmi? Gavne so'zi. Qancha oldingiz? 7000. Yo'q, e? 5,000 savdo qilsa o'zi rashtudagi nes. O, bina narxi buqachov baroyi bastan, qo'y sredniy, nedata $1 qapidasiga 9,500 muomala hast. 9,000 bozor pursidasiz barodar. 9,000. Marhamat. Imroz Buxoro bisyortar syomka mekinam. Подписчики азиз барои молкини гуножин мепурсем. Сета гуножин барои молкини 7,000 сомонӣ муомила ҳаст. Барои молкадан беҳтарина. Бозор чандика дака? 63, 6,300 яъне. Марҳамат. Ин молои я акай. Тамошобини канали мо будааст. Подписчики азиз, яттадата молои нағз-нағзам дар омадааст. Навор мекунем имрӯз. Гови гусаладори ёш. Ай гусолаш буқачае. Озбо мебинем, хел аям аломатош гуфтестам буқача гуфтоз, ай пеш рафта мебинем. Мумкин ки модаам боша. 16,000 сомонӣ муомила дорад, ҳар бега 3 4 то 5 тара шир. Ози бозор чанд кадагиша мефаҳмем, ози соҳиби гов гап задааст ҳақиқати харидоро. Гусолаш мода будааст бародарон. Ай новш. Камтар буқачада монамдааст. Хоб, бародаро бозор 13,000 сомонӣ кардааст. 13,000. Озирашта додагӣ нест. Уна чочош. Ай бисёр шир ба ҳамед намешин, да? Гусалаш баъзе байнеки. Истиғон ғавз. Иншоллоҳ моли хушрӯ мешавад. Бародаро барои молкунӣ гови буғузи ёш, гови карпат, гови майданис калон, ҳамин буғузи наздик 30,000 сомонӣ нархаш муомила дора. То 25,000 бозор кардааст бародаро. То 25 тара. Номер дайтин. Номер. Хоб 972 72 12 72. Адрес Гаравти, а? Адрес Гаравти. Харидоро боша марҳамат. Телефон рақама гуфтем. Занг зане харидоро боша. Ана. Гои калон ай. Зур боша деимзоя бародарон. Карпати калон. Ина бародаро савдо шидааст якта буқача.
$7200 сомонӣ харидааст. 7200. این 7200 نه 7700. 7700 сомонӣ бародарон. Ана баррачаи арзон 250 сомон, да? Камера месӯза, ина съёмка кунед. 250 сомон харидааст, бо мефурӯша, ягон сум болоӣ метиҳед. Нар будааст, қушқорча. Якта қушқор, якта мода 1400 муомила ҳаст. Нечидан қилди бозор? 1100 сомӣ бозор кардааст бародарон. ҳозирашда додагӣ нест. подписчикои азиз, нархи қушқорҳои калони фарбе 4000 будааст, нархошон муомила дора. 3500 бозор кардаистай, ҳозирашда додагӣ нест. Килобаркаш бошад, вазни зинда 47 сомонӣ кардаистай. 47 сомонӣ ҳозирашда додагӣ нест. марҳамат. 1500 баррачао муомила дора. бозорам 950 000 сом кардаистай, ҳозирашда додагӣ нест. яҷоя бигирам мумкин метия, бо савдо ай, мумкин айвайдам арзонтар савдо шавад. Нархи бузғоло 550, ҳардуш нара 500 сомӣ кардаистай. Маладес. 500 сомонӣ кардаистай, ҳозирашда додагӣ нест. Наметиба? 500 наметиша? 500 метиш? сар надодааст, ҳозир метим мегам. Як савдо ай, савдо ҳам хелай. Бо нархи барои элита бародарон. Нару мода аралаш будааст. 1600 муомила дора. 1500 боша чинда мегирен, хоб аралаш карда бигирен, бо арзонтар мешидааст бародарон. неке баро ҳами хитон бинед чи хел бародошон хушрӯай бародарон. подписчикои азиз, наворро дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. ба қадри имкон ид бозорро навор кардем. яктаи лайкҳоро фаромӯш накунем. фикротонро ҳатман дар комментария нависен. ягон гап надошта бошам, комментария яктаи смайликам боша меша бародарон. иншоалло идоро нағз гузаронед. як бори дига ҳамаи ҳамватанонро бо ид табрик мекунем. ид муборак бошад. хона биёин идда. раҳмат барои дастгиритон. бо аз канали мо дур наравен. мо наворҳои ҷолиб, наворҳои фойдовар барои шумо мо навор мекунем. сарбаланду хонобод бошед. ҳама вақт хурсанд диққатӣ бигардед.